салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фат аз даври 19-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум қисса мекунад. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. моро ҳамроҳ бошед. даври 19-уми чемпионати футболии кишвар ин навбат ғайри рақобатҳои дастаҳои панҷшер душанбе, барқчӣ ва сарҳадчӣ дигар ҳамагӣ баргузор гардиданд. бозии дастаҳои барқчӣ ва сарҳадчӣ сабаби муайян дорад. мунтахаби то 17-солаҳои кишвар барои омодагӣ ба марҳилаи интихобии чемпионати осиё 2023 ҳамакнун машқҳои дастаҷамъӣ мегузаронанд ва мусаллам аст ки футболбозони дастаи барқчӣ анқариб ба пуррагӣ ҳайати мунтахаби то 17-солаҳои кишварро ташкил медиҳанд. аз ин рӯ то сипарӣ шудани мусобиқаи мазкур дастаи барқчӣ дар рақобатҳои лига якум иштирок намекунад. дар бозии гузашта мо шоҳиди як рақобати сергол бо иштироки дастаҳои ҳосилот ва ваҳдат гардида будем ки фархориҳо ба дарвозаи ваҳдатиҳо 14 голи беҷавоб заданд. айнан бо чунин ҳисоб ин навбат ҳам як дидор ба қайд гирифта шуд ва ин навбат ҳам бо иштироки ваҳдат, вале рақибашон динамо буд. шояд барои дастаи ваҳдатӣ дар ҳар бозӣ аз дарвозаи худ 14 маротиба туп берун овардан расму оин бошад. ана бозии дастаҳои куктош ва ҳулбук хеле шадид баргузор шуд, мисле ки фаворити асосӣ куктоши ноҳияи рӯдакӣ дар охирҳои мавсим мелангад. қаблан онҳо ҳатто ҳарифони пурқувватро бо ҳисобҳои бузург шикаст медоданд, вале бозиҳои охир бо машаққат ва он ҳам бартарияти як гол. хулас дастаи ҳулбук ки аз миёни мавсим ин ҷониб бо ду по мелангид дар рақобат бо куктош қариб буд дастболо шавад. аммо шогирдони тоҳир муминов нахостанд то лидерии ҷадвалро бар ҳосилот ва он ҳам дар охирҳои кор ҳадя намоянд. сарои камар вазифаи дастаи пурқувват будани худро дар муқобили Гулистон арзанда ҳимоя кард. онҳо дар майдони худ бо меҳмонони шимолиашон умуман раҳму шафқат накарданд. умедам он ба муҳсин рустамзода буд ки ин футболбоз ҳам рӯзҳои охир як таваққуфро пеша кардааст ва дигар гол намезанад. ғайри дидорҳои мазкур ҳамчунин рақобатҳои гарму оташине дар ин давр ба миён омад ки дар идомаи барнома атрофаш ҳарф мезанем. нахуст оғоз мекунем аз рақобати дастаҳои ҳосилоти фархор ва моҳири ёвон ки дар ин дидор низ дастаи моҳири ёвон қариб буд яке аз муддаиёни асосии чемпионатро ба қавле чапа мекард. албатта муҳим натиҷа аст ва инро юсуф рабиев хуб дарк мекунад. ин аст ки фархориҳо баъди натиҷаи дилхоҳи худро гирифтан як нав бозии дифоъкоронаро ба роҳ монданд. бозингарони моҳир бошад барои ҳадиаққал баробар кардани ҳисоб тамоми нерӯи худро сарф намуданд ва андаки дигар монда буд то ба хости дили худ бирасанд. аммо мухлисон бозии шадидеро тамошо карданд. амирҷон худоидодов ки дар миёнаи мавсим аз дастаи душанбе ба ҳосилот гузариш кард ҳоло омори худро дар ҳар бозӣ беҳтар месозад ва дар ин рақобат низ ба задани як голи дигар даст ёфт ва шумораи голҳояшро дар рӯйхати нишонзанҳо ба 14 адад расонид ки бо ин ҳоло дар чоргонаи аввали рӯйхат қарор дорад. ин бозиро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ва биёед тамошо мекунем ки чӣ чизҳое дар ин бозӣ ба миён омад. яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ дар даври гузаштаи чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лига якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи фархор бо иштироки дастаи ҳосилоти фархор ва моҳири ноҳияи ёвон баргузор шуд. дидори мазкур барои ҳарду даста муҳиму ҳалталаб унвон мешуд, зеро яке барои боқӣ мондан дар лигаи якум ва роҳ ёфтан ба панҷгонаи беҳтарин ва дастаи дигарӣ бошад барои дарёфти роҳхати лигаи олӣ талош варзида истоданд. дастаи ҳосилот ба ҳайси муддаӣ барои ғолибият дар ин дидор аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифта бо кӯмаки сафаралӣ каримов ва хайрулло азизов дар дақиқаҳои охирин майдондорӣ ба задани якголӣ шарафёб шуданд. дастаи моҳири ноҳияи ёвон бошад баъди ин голҳо бештар дар хатти ҳамла қарор гирифта дар дақиқаҳои охири майдондорӣ ҳамлавари меҳмонон исмоил расулов бо дарвозабон 1-1 баромад ки дар ин ҳолат дарвозабони соҳибони майдон ӯро аз пой афтонид. довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи пеналти таъин намуда ба дарвозабон корти зард нишон дод. имконияти мазкурро бошад ҳимоятгари дастаи моҳир натавонист ки хуб истифода кунад ва баъди зарба туп ба паҳлӯи дарвоза бархӯрда берун аз майдон шуд. ҳамин тариқ қисмати аввали ин майдондорӣ бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид. дар нимаи дуюми бозӣ бошад сармураббии дастаи моҳир Сиявуш Боев дар хатти ҳимоя ва ҳамла ду бозигарро иваз намуд ва ҳамин буд ки дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ ва ҳамзамон дар қисмати охири ин бозӣ футболбозони моҳир Почухонов Наим ва Тағоев Дилшод бо задани як голӣ ҳисоби бозиро баробар намуданд. дастаи моҳир дар идомаи бозӣ
имкон дошт ки боз ҳам ба задани гол даст ёфта дар ҳисоби бозӣ ба пеш барояд, вале соҳибони майдон дар ин ҳолат тавонистанд ки дар хати ҳимоя хуб бозӣ намуда ҳисобро нигоҳ доранд. Сипас шогирдони Юсуф Рабиев чанд ҳолати хатарзорро дар назди дарвозаи меҳмонон созмон доданд ва дар натиҷаи як бозигузорӣ Далер Чолов ва партофти Амирҷони Фаррухзод ҳамлавари ҷавони ҳосилот Амирҷон Худойдодов голи сеюм ва ғалабаовари дастаи ҳосилотро ба ҳадаф расонид. Ҳамин тариқ дидори дастаҳои ҳосилот бо дастаи моҳири ноҳияи Ёвон бо ҳисоби 3-2 бар нафъи дастаи ҳосилот ба анҷом расида ин даста 3 имтиёзи навбатиро ба даст овард. Акнун дар даври навбатӣ дастаи ҳосилот дар сафар бо дастаи Саройкамар ва дастаи Моҳир бошад, Динамои шаҳри Душанберо дар майдони худ қабул мекунад. дар ин бозие ки имрӯз мо гузарондем, ҳар ду даста бозии хуб нишон доданд. аз он ҷумла муҳофизатчиҳои мо дар ин бозӣ ӯ пешниҳодоте ки сармураббии даста Боев Сиявуш дод, онҳо ҳамашро иҷро карданд. хай натонистанд як хел 11 метровкаро зада натонистанд худашро камакак гум кард. ман аз номи худам, аз номи дастаи Моҳир, дастаи ҳосилотро барои ғалабашон табрик менамоем. дар вақти танаффус боз як бор дигар мегӯям ки сармураббӣ камакак дар даста камакак дигаргунӣ кард, лекин дар охирои бозӣ камакак нарасид қуввати бозигаромон. аз ҳамин сабаб баъди қисми якуми бозӣ ки бо ҳисоби 2-0 тамом шуд, дар дуюм қисм бачаҳо камтар расслабиться карданд, гӯё ки бозия уже буридагиянд. ман дар танаффус огоҳ кардам бачаҳоя ки бозӣ ҳоли 45 минут давом дора бозӣ кунед. ду голе ки мо сар додем, камтар бачаҳо дисциплинаи бозия айдаст доданд, сар карданд, защитникҳо пеш рафтанд. гӯем ки ду голе ки мо сар додем ай ҳисоби ошибкаҳои худамон. дарвозабона алиш кардем, баъд як защитника пеш роӣ кардем ки се защитникати бозӣ карда, се нападаёшӣ бозӣ кардем. ҳамин тағйирот шуда дар охири бозӣ бачаҳо голи сеюмро заданд. бозии навбатӣ бо кадом даста аст? бозии навбатӣ мо бо дастаи Саройкамар 5 бозӣ мекунем дар сафар. барои ҳамин мо бояд ба ин бозӣ ҷиддӣ тайёрӣ бинем. яке ай ҳалкунандаи бозии ин марҳилаи дуюм мешавад ки мо метонем бо ҷои якум дуюмро ишғол карда, ҳамин бозӣ метавонад худашро ҳалталаб бошад. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар майдони худ дастаи лидери ҷадвал Куктоши ноҳияи Рӯдакиро қабул кард. маълум буд ки ин бозӣ низ хеле шадид сипарӣ мешавад, чун дар аввалҳои мавсим дастаи ҳулбук ба қавли баъзе дастаҳоро ҳатто гапзанӣ намемонд. бозӣ аз аввали рақобат бо суръати баланд ва ҳуҷумҳои пайдарпайи тарафайн сурат мегирифт ва дар дилхоҳ вазъият футболбозони меҳмон соҳибони майдонро ба танг меоварданд. баъдан футболбозони мизбон як нав аз бедории худ дарак доданд ва ба ҳуҷумҳои Куктош зуд ҷавоби арзанда мегардониданд. ҳисоби бозиам бад нест ва барои ду дастаи пурқуввати ҷадвал зебанда мебошад. хубтараш худи рақобатро тамошо кунед. аз нақли ман гумонам чизеро нафаҳмидед. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи якум дар майдони худ садрнишини ҷадвали мусобиқот дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакиро қабул намуд. бояд гуфт ки барои ҳар ду даста ин бозӣ басо муҳиму ҳалталаб унвон мешуд ва ҳамин буд ки дастаи ҳулбук аллакай аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифта, дар дақиқаи 15-уми бозӣ Аваз Қамчинов голи аввали ин майдондориро ба самар расонид. баъди ин гол шогирдони Тоир Муминов якбора ҳуҷумҳои худро дар назди дарвозаи рақиб бештар намуда чанд маротиба ҳолатҳои хавфнокро созмон доданд, вале дар ин қисмати бозӣ дастаҳо дигар ба задани гол шарафёб шуда натавонистанд ва ҳамин тариқ ҳисоби бозӣ дар нимаи аввали дидор 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ҳулбуки ноҳияи восеъ ба анҷом расид. дар оғози нимаи дуюми бозӣ бошад дастаи Куктош дар назди дарвозаи рақиб бештар ҳолатҳои хавфнокро созмон дод ва дар яке аз ҳуҷумҳои созмондода ҳамлавари дастаи Куктош аз пой афтонида шуд ва довари марказӣ Сайвалӣ Тоҳиев ин ҳолатро пенал
пеналти ҳисобида зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро ҳамлавари дастаи меҳмонон Худоидод Узоқов тавонист ки ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро баробар намояд. дар идомаи бозӣ бошад боз ҳам дастаи Куктош пай дар назди дарвозаи соҳибони майдон ҳолатҳои голзаниро зиёд ташкил намуд ва ниҳоят дар дақиқаи 85-уми бозӣ ҳамлавари дастаи Куктош Худоидод Узоқов тавонист ки голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонида ғолибияти дастаи худро таъмин намояд. ҳамин тариқ бозии дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва садрнишини ҷадвали мусобиқа Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ бо ҳисоби 2-1 бар нафи дастаи Куктош ба анҷом расида ин даста бо касби 3 имтиёз мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқа боз ҳам устувор намуд. که غلبه کردیم قین شد برای که تیم با دو طرفه بازی دارد هم چمپیونات با میخواد که جای یکم دویم جگیره سال آینده دا بیش لیگ براید دویم همی جام تو پولوفینال برآمدیم با بازی داریم با خاطلون ответный بازی و همی دو طرفه بازیگرا بازی کرده قینه команди холбу که این بازی هیچی وای نداشت مثال боя медодан мебуридан фарқ надорад барои пеши балишко пеши мухлисо ё худшон бозӣ доштанд мо мисол мо фақат ба ғалаба кати моро камакак ами ки мисол мо агар ки бой метем мо натиҷа айдаст метем барои ами бозигаро маҳкаманд барои ами қин ба рӯзи ҳафтум ҳаштум ба тими барчи кати бояд бозӣ кунем тим барчи бозӣ намешавад барои африкада бозӣ мекунем мо то 15 фақат ҳаракати машки барои ҷом бозии хатти дифоъро мо пеш гирифтем ва дастаи мо ҳатто бо мусовӣ розӣ буд барои он ки дастаи Куктош дар ҷадвал зинаи аввал аст ва мусовӣ барои мо баробар ба ғалаба аст ва аз ҳамаи ҳамдастагон ҳам розӣ ҳастам ва хеле хуб бозӣ кардем аз мухлисон ҳам мо розӣ ҳастем ки тӯли 90 дақиқа моро хеле хуб мухлисӣ кард ва фикр мекунам бозии тарафи мо буд дар бозии оянда бо дастаи душанбаи 83 мебошад бозиамон ва кӯшиш мекунем ки дар он бозӣ барои 3 имтиёз бозӣ кунем. бозии аз ҳама серголи даври мазкури миёни дастаҳои Динамои шаҳри Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ба миён омад. ҳарчанд курсии эҳтиётии дастаи Ваҳдат куллан холӣ буд, вале оҳиста оҳиста рақобат тамоман хусусияти дигарро касб кард. мисле ки футболбозони Динамо дар рафти рақобат миёни худ мубориза мебурданд. мусобиқаи оне ки кадоме аз онҳо бештар гол мезанад. мухлисони Ваҳдат дигар ҳисоби бозиро гум карданд. Динамо ба дарвозаи Ваҳдат 14 голи беҷавоб зад, вале ҳеҷ аз бозингарони ин даста дар рӯйхати нишонзанҳо он қадар омори хуб надоранд. ин 14 голро ки зад ман ҳайрон. мисле ки Ваҳдат имсол тамоман ба худ монанд набуд. аз аввали мавсим футболбозони наврӯидро рӯи майдон оварданд ва ин бачаҳои ба қавли ёш миёни гурӯҳҳои чемпионат ба қавли сару калабоашонро гум карданд. дар курсии сармураббигӣ низ тағйирот оварданд, вале натиҷа надод. дар равзанаи трансферӣ ҳам он қадар фаъол набуданд ва ин аз он дарак медиҳад ки фазои бошгоҳ хароб аст ва бо чунин ҳол дар мусобиқаҳо иштирок карда намешавад. бояд масъулони дастаи Ваҳдат ба ин мавзӯъ ҷиддитар муносибат мекарданд. яке аз рақобати серголи даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум бо иштироки тимҳои Динамои шаҳри Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат сурат гирифт. аз шурӯъи бозӣ шогирдони Аҳлиддин Турдиев пурра назорати тӯбро ба даст гирифта ва пай задани голҳо ба хатти ҳуҷум мепардохтанд. ин буд ки аллакай дар дақиқаи шашум сарвони дастаи Динамо Меҳрубони Абдурауф ҳисоби бозиро кушод. рафти рақобат маълум мекард ки футболбозони дастаи Ваҳдат аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва рӯҳиву равонӣ дар ҳолати хуб қарор надоранд. ҳатто дар ин рақобат бидуни футболбози эҳтиётӣ бозӣ намуданд ки ин омил таъсири ҷиддии худро расонид. баъди ҳуҷумҳои пайҳам дар дақиқаи 11-ум Сунатулло Азизов голи дуввуми дастаашро ба номаш сабт намуд. шогирдони Аҳлиддин Турдиевро мо ҳамеша дар хатти ҳамла мушоҳида мекардем ва рақиб бошад наметавонист дар хатти дифоъ хуб истодагарӣ намояд. пас он дар дақиқаҳои 30-ум ва 31-ум Абдулло Шарипов ду голи дигарро ба дарвозаи дастаи Ваҳдат ворид сохт ва бо ҳисоби калони 4-0 қисми аввал бо бартарии соҳибони майдон ба анҷом расид.
дар пайти дуюму 10 голи дигарро аз ҷониби шогирдони Аҳлиддин Турдиев шоҳид гардидем, ки дар даври гузашта низ бо ҳамин гуна ҳисоб дастаи Ваҳдат аз ҳосилоти ноҳияи Фархор шикаст хӯрда буд ва ин омори баъдро боз дубора такрор карданд. дар дақиқаи 49 баъди расиши туп ба дасти Ҷурабек Бобоев довари марказ ба зарбаи пеналти ишора намуд ва аз ин имконият Ҳабиб Ҳамитов тавонист бидуни иштибоҳ ба задани гол даст ёбад. баъди 2 дақиқа Фатҳулло Олимзода як голи дигарро ба исмаш сабт намуд ва ҳисобро 6-0 ба нафъи дастааш сохт. дар дақиқаҳои боқимондаму қариб голҳоро аз ҷониби соҳибони майдон медидему халос ва ҳамеша тупро шогирдони Аҳлиддин Турдиев ба назорати хеш мегирифтанд ва ба рақиб ягон маротиба имкон надоданд ба задани як гол даст ёбанд. як омили бисёр баде ки дар рафти бозӣ сар зад ин буд ки 2 нафар аз футболбозони дастаи Ваҳдат дар қисмати мазкур ҷароҳат бардоштанд ва натавонистанд бозиро идома диҳанд. ин нафарон Шаҳром Солиҳов ва Муҳаммад Абдурахмонзода буданд ки ҷароҳатҳои онҳо боис бар он гашт ки дастаи Ваҳдат 2 нафар камтар бозиро идома диҳад. мо болотар гуфта будем ки тими Ваҳдат бидуни бозингарони захиравӣ ба ин бозӣ сафар намуданд ва ин ҳолат таъсири худро расонид. дар ин рақобат 3 футболбози дастаи Динамо Бежан Нишонбойзода, Абдулло Шарипов ва Ҳабиб Ҳомитов хет-трик намуданд. ҳамин тавр бо ҳисоби умумии 14-0 дастпарварони Аҳлиддин Турдиев пирӯзии калони худро ба даст оварданд ва дастаи Ваҳдат бошад боз бо шикасти калон рӯбарӯ шуд. бозиҳои дигари даври 19-уми чемпионати мазкур ба таври зайл сурат гирифтанд. Сарои Камар дар майдони худ дастаи Гулистонро голборон кард ва дар ниҳоят бо ҳисоби бузурги 6-0 ғалаба ба даст овард. Ҳосилоту Моҳир бозиро бо ҳисоби 3-2 ба нафъи фархориҳо хотима бахшиданд ва Динамо чӣ гуна гуфтем ба дарвозаи Ваҳдат 14 голи беҷавоб зад. бозии Панҷшер ва Душанбе бо сабабҳои то ҳол норӯшан баргузор нашуд. Куктош дар сафар тавонист ки Улбугро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намояд ва бозии Барчи ва Сарҳадчӣ бо сабабҳои дар боло зикршуда барпо нагардид. ҷадвали умумии чемпионат ҳам тағйироти ҷиддӣ надорад. дастаи Куктош то ҳол бо 48 имтиёз дар мавқеи аввали ҷадвал аст ва ҳосилоти Фархор бошад бо 1 холи кам баъди Куктош дар мавқеи дуюм эстад. Динамо 40 хор дорад, вале аз Куктошу ҳосилот дида 2 бозии кам баргузор кардааст. Сарои Камар бо 36 хол дар мавқеи 4-уми ҷадвал аст ва дастаи Ваҳдат ҳамчун қурбонии ҳамаи дастаҳои дигар бо ҳамон 2 имтиёзи ба қавли қадима дар охирин хонаи ҷадваланд. Сарҳадчӣ бо 12 хол дар хонаи 11-уми ҷадвал аст, вале имкон доранд ки бо 2 бозии мавқуфшудаашон аз ин хона берун бароянд ки инро вақт нишон медиҳад. бозиҳои даври оянда, аниқтараш даври 20-уми чемпионат ба таври зайл сурат мегиранд. Гулистон дар майдони худ Сарҳадчиро қабул мекунад ва Куктошу Барчи дар майдони марказии ноҳияи Рӯдакӣ бо ҳам мубориза мебаранд. Моҳир бошад дар майдони худ дастаи Динаморо интизор аст. Ҳулбуки ноҳияи Восер бозии навбатии худро дар сафар муқобили Душанбе барпо хоҳад кард ва Ваҳдат дар майдони худ гумонам тӯъмаи навбатии дастаи Панҷшер хоҳад буд. бозии марказии давр миёни Сарои Камар ва ҳосилоти Фархор дар ноҳияи Панҷ баргузор мешавад. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат баъди чунин бозиҳои сергол ҳам ягон тағйироти ҷиддӣ нест. ҳоло ҳам Муҳсин Рустамзода футболбози дастаи Гулистон бо ҳамон 26 гол дар мавқеи аввали рӯйхат қарор дорад. футболбози дастаи Куктош Азизбек Султонов бошад шумораи голҳояшро ба 18 расонид ва ҳаминак дар мавқеи дуюми рӯйхат қарор гирифт. футболбози дигари Куктош Худоидод Узоқов бошад бо 15 гол дар мавқеи сеюм ва Амирҷон Худоидодов аз дастаи Ҳосилот бо 14 гол дар хонаи чорум аст. Талер Чолов аз дастаи Ҳосилот бошад бо ҳамон 12 гол дар мавқеи панҷум аст ва футболбозони дигар баъди ин футболбозон меистанд. бозӣ бо мухлисон ин навбат низ олиҷаноб сипарӣ шуд. Сафархон Сандалов гуфтании истифодабарандаи YouTube дар 2 бозии даври гузашта пешгӯии дурусти худро пешниҳод кард ва аввалин шуда нисбати бозии дастаҳои Ҳосилот ва Моҳир пешгӯии дақиқ намуд. аз инрӯ хоҳиш мекунем тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан Telegram ё WhatsApp бо мо дар тамос шаванд ва тӯҳфаи сарпарасти барнома ширкати теннисӣ пешниҳод кардаро аз мо бигиранд. ҳоло чанд даври дигар дар пеш аст ва аз пешгӯӣ кардани ҳамагӣ як бозӣ соҳиби ана ҳамин тӯби футболӣ мегардед. то ҳафтаи дигар саломату сарбаланд бошед. хайр.